Салом ба ҳама. Имрӯз мо барои бизнеси шумо як ҷои зуд тайёр кардем. Погнали тамошо кунем. Шаҳри Душанбе дар территория Мардон, дами дом, цокольный этаж, полуподвальное помещение фурӯхта мешавад. Ба наздикиш магазин Туркия арзан ҳаста, магазинҳои дигараш, аптека, ҷои гулфурӯшӣ, кӯчаи Рагзарон, ҷои сер одам. Ина ҷои даромаданаш. Помещение 95 квадратный метр. Ҳозир бизнеси тайёр. Фаъолиятон мехел мемонеш, ҳамита кораш мефармен. На фаъолиятон ва дили хуту менеш. Салон красота, офис, фотостудия мешава карда. Освещение, ремонташ ягон проблема надора. Ай документош договор ҳаста. Барои савол ҷавоб илтимос мора занг бизанед. И хеле шанси зура ай даст надиҳ. Мора мефора ки бизнеси шумо ҳама вақт ба пеш боша ва рақами мо занг занед.